ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. ҳозир як навори модари тоҷика нашр кардам. ҳамон зери дронҳо мондагӣ ҳастанд. Дронҳо бозорҳои Москва атакава дорад. вай модар мегӯянд ки биё Шаҳноза Тоҷикистон равем. акнун шумо ба қадри гапҳои Муҳаммад Тағоев расидед. 10 бор ман муроҷиат кардам ки эй мардум, ба ватан баргарден, ҳеҷ кас гуруснагӣ намурдааст. ҳоле нав сар шуд. ҳоле ончунон атака мекунанд ки украинсо Русияро хело одам ба шаҳодат мерасад. шумо мана гӯш мекардетон. ман 10 бор гуфтам бародаро, модаро, он ҷо наистетон, бояд шумо ба ватан баргардетон. ҷанг рафта истодааст. ҳозир ҳама молу мулки шумо сӯхт, бозоро сӯхт, яъне зарари калон. шумо нав ба қадри гапҳои ман расидетон ки бояд ба ватан баргаштан дар кор будааст. акнун дер шуд. тамоми фурудгоҳҳо маҳкам. акнун 4 сол қасде ки Путин он қадар кӯдаку мардуми Украина кушт, ин қасдро мардуми Украина мегиранд. ҳоле ҳазорҳо дрон мепарад. баъд он вақт шумо мегӯед ки гап дар куҷо будааст. субҳаналлоҳ. акнун фурсат як роҳ ҳаст ки бо роҳи заминӣ бояд шумо фирор кунедон. ҳоле кам дер нашудааст. агар маро гӯш мекардену ҳамон вақте ки ман муроҷиат кардам гӯш накардетон, як хелотон комментҳо нависдем ки ту бахилӣ мекунӣ ки яъне мо маблағ кор кунем, мо зиндагиҳомо обод кунем. ассалому алайкум. мо на бахилем, на русиёем. мо мехоҳем ки танҳо шумо озод зиндагӣ кунед, сари боло дошта бошед дар ватани худамо, Тоҷикистони азиз. на ин ки шумо дар Москву дар дигар ҷоҳо коркобӣ карда гардену имрӯз тамоми чизатонро аз даст диҳену нола карда гардед. ба ҳамин хотир хело рӯзҳои бад ҳоле аст, пеш аст. фақат бо роҳи Қазоқистон ҳоле кам рус нашудааст. мардуми тоҷик метавонанд ки Русияро тарк кунанд. молу мулк тамомаша партоен раванд. дар кор не. ҷонатон саломат монад. анами беҳтарин аст. анами давлати калон аст. падару модаро ба мо 5 бор, 6 бор, 7 бор, 8 бор то 10 бора муроҷиат кардем. инҳо нахостанд ки фарзандошон ба ватан баргарданд. пул гуфтанд, мол гуфтанд. акнун рӯзҳои сахт ба сарашон омад. ин мардум хело азоб мекашанд. ҳоле дар фурудгоҳҳо ранги саг хобанд. раҳмонов мебурад бо моялисонаи ба пеш мегӯяд. шарми одам мебиёяд. субҳаналлоҳ. ба ҳамин хотир фурсат ҳаст. бо роҳи заминӣ метавонед Русияро тарк кунед. ҳадафи украинсо крисаи Путинро, Володяро бояд боздошт карда дар ҳамон майдони Кремл ба дасти урусҳои беғайрату беҷуръати даюс супоранд ки ана бояд ҷавонмарду бояд шермард ин тавр шавад гуфта ана ҳамоно бояд Володяро боздошт кунанд. Володя ҳозир зери замин дар омадагӣ 500 метр ҷобаҷо шудагӣ ва я кашида мебуроранд. ҳамон таги замин боло мебуронаша. ба ҳамин хотир мардуми тоҷик ба ватан баргардетон. ҳоле кам фурсат доретон. президенти Украина Беларусиям чӣ кард? огоҳ кард. бояд тамоми танку тӯбаша дар наздики сарҳади Украина бояд барорад. вагарна ранги Русия хоҳад шуд. фурсат ҳоле кам ҳаст. мо барои диламо сӯхтан ба ин миллат чанд бор муроҷиат кардем ки мардум бояд ба ватан баргарданд, соҳ саломат гарданд. раҳмонов 35 сол бозо гурусна аст, аз гуруснагӣ намурдааст. мара гӯш накардетон. акнун модари тоҷик мегӯянд ки ман навора нашр кардам, дароем бинед дар фейсбук. ютуб ба намешавад, ютуб блог мемонад. мегӯянд ки чӣ хел акнун Тоҷикистон равем, чӣ хел Тоҷикистон меред. бояд гӯш кардан дар кор бо одама. на ин ки фақат Раҳмонов гӯш кардан дар кор буду, ғуломӣ рафтан дар кор буду. бо моялисонаш ношармида ҳамон навора нашр мекунанд ки
هر کجای باشین تاجیکستان خود را فراموش نکنین. یعنی غلامی روین، پولا کار کنین، برای اولادی دزد و غارتگر و فحشمند روان کنین، ولی تاجیکستان را فراموش نکنین. ما کیف و صفای و تجاوز کرده گردیم. امروز در قضای راه دوشنبه بخشش میپرسم، سینه هاشان نشان میدن دخترها که انا نگاه کنین، بیاین مایه برین و فلان کنین. آینده دخترچاتون چی میشد مردمی تاجیک؟ این کاری دست پرخوک رحمانوف و غمنیت مادر فروش و کن فروش و زن فروشش است. بیدار شویتون که ناموس و ننگ را از دست که دادین. به ناموس و به شرف دیوسترین جوانمرد این جوانمرد تاجیک میشود. هوشیار باشتون. و وطن برگردین. زن و فرزند و مادر و خواهرتان رو سرشته کنین. حال کم فرصت دارین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.